бачаҳои мо ҳам имрӯз и бародар савол кард, бисёр саволи ба мавридам буд. бачаҳои мо имрӯз бисёр дар ҳамин бобат бародарои азиз бепарвоанд. ана ҳамин гап маҳз гапи хатое ки ана и хай ҳамаи гапай дар тақдират боша мешай набоша и даҳанта бастану и дастота шустану мақсад и салом кардану и оғӯш гирифтану инош ҳама як гапи зиёдтияй. бародарои азиз и гапҳо коро хатоанд. инҳоро риоя кунанд дар кор. агар мо ҳамёро риоя накунем бародаро, барое ки имрӯз ҳамин таҷриба нишон додистае ки ҳақиқатан ҳамияй аз одам ба одам гузаштистай. мора пайғамбари нозанин гуфтааст ки инна ли баданика алайка ҳақ, баданҳотон болотон ҳақ доранд. ҳаққи ира риоя ку, гирсна шид сериш ку, ташна шид серобш ку, бемор шид табобатш ку, инатари ҳолатҳо омад ҳифзш ку. нагуфтааст ки хеле тақдир дуруст мегем, мо ҳамамон мегем чизе дар муқаддарот бошад ӯ ҳатман шуданияй, лекин пешгиришам ҳазрати умар чаро надаромад? гуфтанд ҳазрат тай тақдир мегрезӣ? гуфт афиру мин қадарилло ила қадарилло. ай тақдири худо мегрезам ба сӯи тақдири худо. ҳамин гирехтан ман тақдирай. лекин ҳамин эҳтиётҳои мо ҳам тақдир да медрояд. барои ҳамин бачаҳо ин масъалада бениҳоят беаҳамият набошед. ҳеҷ вақт беаҳамият набошед дар ин масъала. мега ҳазрати салмон хонаи абидардо омад. хонаи абидардо омад ки абидардоро бисёр ҳамин бобин вори ранги рӯшанта хароб дидашу. баъд гӯ абидардо итагу хароби и қаранги руд зардай. хай гӯ аллоҳи меҳрубона сипосгузорему хайру задорум, шабҳо намоз дорум. баъд дидаш ки бисёр беқуввати бадай, хес худаш мега ҳазрати салмон хес мега хирок кард. хирока пухту овард. гуфт биё гуфт бишинем, гуфт хирок бихӯрем. гуфт охи ман рӯзадорум. гуфт чӣ рӯза гирифтай? гуфт охир рӯза гирифтам. гуфт охир дар ин ҳолате ки ҳозир туи гуфт ба ин аҳволу ба ин шакле мебинам, охи ту тамоман ҳама қуввату қудрата додай. биё рӯзата гуфт бишкор. гуфт не шумо ман гуфт намехӯрам, то агар ту нахӯрӣ. бубине хӯрд, хӯрондаш, шаб шид мега қатиш истод. мега ҳамин намози хуфтана хонда будем ки ҳазрат мега ҷойнамозша партофт, ака давом медод. гуфтам хоб ку даҷо, хоб ку. мега хоб кард. ҳамин 1 соат 2 соат буд ки бо беқарор шид, бо хез ки бо хезад. гуфт хоб ку. ховондамш мега. баъд ай қисми саҳар мега, ай қисми охири шаб мега хесим қатиш таҳаҷҷуда хондем. баданика алайка ҳақ ва ли аҳлика алайка ҳақ. бин эй абидардо, охи ин бадан болои ту ҳақ дорад, ин фарзандо болои ту ҳақ дорад. фаъати кулла зи ҳаққин ҳаққаҳу, ҳар як соҳиби ҳаққа ҳақша буте. барои ҳамин бародарои азиз, имрӯз агар мо донем ки ин пайғамбари нозанин моро ман кесай, бидонем ки ҳаминҷа офатай, ҳаминҷа мушкилотай, лекин бигем ҳамаи гапай худмона барем дар ҳамун дохил агар партоем, ана ҳамун ояте ки вала тулқу биайдикум ила таҳлука, шумо ба дасти худтона ҳалок накунед, мо дар зери ҳамин оят дохил мешем. яъне мо бо дасти худмона ҳалок кардем. ман эҳтиёт ман мекунам, лекин агар мабодои худо ҷон ман бигира, пайғамбар гуфтааст ки ту дараҷаи шаҳодат мебарӣ. ҳазрати оишаи модармон дар ҳадис имом бухорӣ меёрад, мегӯяд ки касе агар аз ҳамин вабо ай дунё гузара, ӯ дараҷаи шаҳодат мебарад. барои ҳамин лекин агар ба шарти риоя накунем, худмона ба дуста барем, дар ҳамин беморӣ мубтало кунем, гапи ҳамин табибора нагирем, гапи донишмандора қабул накунем, мо бародар ай ӯ дараҷа маҳрумем. мо ба дасти худмонро нобуд кардем. барои ҳамин бародарои азиз, инра ҷиддӣ бигирем. ин хеле масъалаи ҷиддӣ аст.